нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нав мерасонем. Мо дар ин мавзӯъ як видео карда будем, вале видеои пештарамон пурра ва дақиқ набуд. Мавзӯъ оиди музди меҳнат дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд мешавад. Чанд фоиз ва кадом кормандо чӣ қадар маблағ музди маош мегиранд. Айни ҳол мо дар ҳамин навор ба шумо мефаҳмонем. Бо диққат та охири видеора гӯш кунем ва касое ки агар савол дошта бошем ба саволотон ҷавоб нагирифта бошем, видеои ояндара интизор бошем, чунки мо як видео комментарияҳоро мехонем ва дар як видео комментарияҳоро намехонем. Ногуфта намонад, касое ки ба Россия сафар карданиянд, пеш аз сафар кардантон ба Федератсияи Россия аввалан виестона проверка кунед ки депорт ё ки депорт нестен. Рақамҳое ки дар рӯи экране дар WhatsApp-аш бинависонед, проверка мекунад ки шумо депорт дорен ё ки надорен, чунки айни ҳол бисёре аз нафарҳо мераванд ва аз аэропорти Федератсияи Россия обратно роҳишон мекунанд. Ба ҳамин хотир проверка кунед хубай. Дар рақамҳое ки ҳаст проверка карден, бо пешаи билет харидантон дар ягон ҷои дигар проверка кунед. Чанд ҷо дар аввал проверка кунед, ба билет бигиред, и барои фоидаи худтон аст. Аку мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон музди маош зиёд мешавад. Аз кӣ ва чӣ қадар? Ба хотири ҳифзи аҳолӣ аз оқибатҳои ҳамагирӣ дар соли 2022 музди меҳнати кормандори аксари бахшҳои иҷтимоӣ зиёд карда мешавад. Маош ва нафақа дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки аз 1 январи соли 2022 музди маоши нерӯҳои низомӣ ва амниятӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 25% зиёд карда мешавад ва кормандори дигар сохторҳо бошад ба миқдори 20% зиёд карда мешавад. касе ки коркуни нерӯҳои низомӣ ва коркуни нерӯҳои амниятӣ мебошад, музди маошаш 25% ва кормандони дигар сохторҳо бошад 20% зиёд карда мешавад. ва ногуфта намонад ки аз рӯи рутбаи қаторӣ то лейтенантӣ, аз рутбаи лейтенантӣ калон то генерал артиш. Анами музди маош фоизош зиёду кам буданаш аз рӯи рутба вобастагӣ дорад. Рутба агар ки мисол мегирем, агар генерал мисол боша ё ки лейтенанти калон боша, музди маош зиёдтар аст. Вале аз рутбаи қаторӣ бигирем, агар то лейтенант, музди маошаш боз пастар аст. Вобаста аз рутба музди маош дастрас карда мешавад. Ва коркунои дигар сохторҳову дигар муассисаҳо бошад, хеле ки гуфтем 20% зиёд карда мебошад ки ба ё дохил мешаванд муаллимон, коркунои илмӣ, коркунои варзиш, хадамоти фарҳанг, соҳаи иҷтимоӣ, мақомоти судӣ, ходимони ҳайати техникӣ ва хидматрасониҳои идораи давлатӣ, прокуратура ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳотҳо. Ана ин мақомотҳое ки мо номбар кардем, музди маошон 20% зиёд карда мешавад. Ва боз мегзарем ба қисми дигар. Стипендияҳо зиёд карда мешаванд, нафақа барои ятимон ва одамони бесаробомонда ва мизони бунёдии маоши кормандони бахши беҳдоштӣ. яъне ки стипендия ҳар касе ки мегира 20% зиёд карда мешавад. Ва касое ки нафақа мегиранд, нафақаи ятимон, ятимони кул, ятимони кул ва ятимон 25% зиёд карда мешавад нафақаҳошон. ин буд як мавзӯи пурра аниқ ва дақиқ дар мавзӯи қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон, оиди зиёд гардонидани музди маош, оиди зиёд кардани нафақа барои ятимон ва стипендияҳо. Ба ҳамин мо видеора ҷамъбаст мекунем бародаро. Дар канали мо ҳатман обуна бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.